салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд та мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтон яке реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экран дар WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. мошини фурӯши мо бародаро ВАЗ 21099 ҳастаст, соли 2003, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро состояниш хуб, мотор, коробка ходовой соз, ҳуҷҷатҳои солонаш 7 моҳ муҳлат дорад, утилизатсия кардагӣ, краскаш нав, баллонаш 80-90%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 15000 сомон мегӯяд, харидори анин бошад бо муомила дорад. Касоне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экран дар зан занед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародаро ВАЗ 2110 ҳастаст, соли 2004, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро мошин нахадвай, мотор, коробка ходовой созе, мотораш 1.6 инжекторай, ҳуҷҷати утилизатсия надоштай. 4 та баллони нав дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 9500 мегӯяд, бо камтар савдо дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯи экрана занг занед ва касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ёки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро Daewoo Nexi, солаш 96 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин нахадвай бародаро мотор, коробка ходовой 100%, утилизатсия кардагӣ, ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 12500 мегӯяд, бо камтар муомила дорад. 4 та баллони нав дорад мошин. касоне харидор бошед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақами рӯи экрана занг занед. мошини навбатии мо Mercedes-Benz C-Class, солаш 98 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик ҳастаст. состояни мошин бениҳоят хуб. мошин бародаро нахадвай, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, салоншам тоза, краскашам ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 47000 сомон мегӯяд, бо муомилаи хуб дорад. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед. мошини дигари мо боша бародаро Mini Cooper, соли 2006 сол, сӯзишвориш бародаро бензини холӣ ҳастаи, объем мотор 1.6, кузов хетчбек, коробкаш автомат. мошин состояниш бениҳоят хуб. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, краскашам тоза, баллонаш ҳолати беҳтаринда қарор дорад, салоншам ҳолати хуб дай. ҳуҷҷат ҳама чиз 100%, ягон расходи зиёдӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 64000 сомон гуфта шудай. бародароне ки харидор ҳастед, рақами рӯи экрана занг занед, маълумоти паратара ҳисоби мошин дастрас кунед.
мошини дигари мо бародаро Opel Astra H соли 2008 сол, сӯзиш вориш, дизел бародаро, мотор 1.9 турбо, кузов минивен. Состояние мошин бародаро бениҳоят хуб, мотор коробка ходовӣ 100%, ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардагиай, 4 дар электропакет. Мошин бе ягон расходи камолия бародар, фақат мегири ҳайб мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нарша бародаро 69500 гуфта истода, хайдори аниқ боша, бо камтар муомила дора. Тонировкарам ҳамаш муҳлатош ҳасте олӣ. کسانی خریدار هستید رقم رو یک نام زنگ زنید معلومات بالاتر اسیاب ماشین دسترس کنید. این بود برادر یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردانیدیم. شما رو هم خیلی ماشین خانه زمین که ورتی هست برای فروختن که رکلام داشته باشید در ایمیل یا که واتساپ ما صورت و معلوماتش رو روان کنید حتما پیشکش خریدار رو میگردونیم. و کسانی که کانال دا مهمان هستید خواهش میکنید حتما ابونه شوید چون که همه روز از نوارهای نو ما بخبر شوید. رحمت برادر برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتون از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا نوارهای آینده.